кӯдакони маҳаллаи сайфиддин сангофи шаҳри Кӯлоб охирон бозиҳои худро дар майдончаи назди хонаашон анҷом медиҳанд. қарор аст дар ҷои майдонча мағоза сохта шавад. оғози сохтусози мағоза дар ҷои майдонча эътирози сокинони баландошёнаи маҳалларо ба бор овардааст. ҳоло Тағай Набиев, вакили маҳаллаи Сайфиддин Сангоф мегӯяд, баъди сохтумон намедонад набирагонаш дар куҷо ба бозӣ машғул мешаванд. инҳоро мо соз кардем ба чии хидмон, ба кори чиёи хидмон кардем, ба меҳнати хидмон. имрӯз ҳастанд одамое ки дар ҳамин шаҳри Кӯлоби мо ина вайрон кунӣ. маконе ки дар он сохтумон оғоз шудааст, дар баробари майдончаи бозӣ будан дарахтони ороишӣ ва сояафкан шинонда шуда буд. Сабзагул Қувватова мегӯяд, дарахтонро шабошаб бурида дар ҷои он сохтумон оғоз карданд. арчои сабза буридан саат диша варда контейнер мондан. И дар кадом куҷо рост меёдам. Куҷо да? вақте ки ҳамин дарахтора омадан биридан, мора гуфтан ки майдонча мекунем, ҷое ки мошин мемонанд ҳамуҷара мекунем, стоянка мекунем. лекин омадан неки дигар гапошон. додани замин барои сохтумони мағоза дар назди биноҳои баландошёна баъди буриши дарахтони назди ин хонаҳо сар зад. мақомоти шаҳрдорӣ моҳи январ ба баҳонаи намоён кардани гирду атрофи хонаҳо ва кушодани роҳ барои мошинҳои сухторхомӯшкунӣ дарахтонро бурида буданд. дарахтборӣ дар Кӯлоб эътирози сокинонро ба бор оварда буд. дар шаҳрдорӣ ба сокинон баъди буриши дарахтон гуфта буданд ки дар ҷои дарахтон майдончаҳои бозӣ барои кӯдакон месозанд. шаҳрдори Кӯлоб ҳам ин гуфтаи сокинонро тасдиқ карда буд. мошини оташнишонӣ ба гирди атрофи хонаҳои баландошона гаштан наметавонад. ба ҳамин мақсад баъзе дарахтҳое ки халал мерасонад, мо бо мувофиқа бо кумитаи ҳифзи табиат барои гирифтани онҳо мусоидат кардем ва дар он ҷо тасмим гирифтем ки майдончаҳои бозии кӯдакона истироҳати калонсолон бунёд намоем. эътирози сокинони хонаҳои баландошёнаи маҳаллаи Сайфиддин Сангоф дар ҳолест ки сокинони маҳаллаи Ҷаббор Расулов шикоят доранд ки роҳи пиёдагарди онҳоро мақомот ба яксоиб кор дода сохтумони мағозаи масъулаи сохтумонӣ шурӯъ кардааст. ҳоло 60 сокини ин маҳалла аризаи дастаҷамӣ карда хоҳони қатъи сохтумон шудаанд. зиёда аз 60 хоҷагӣ ҳаст дар ҳамин маҳаллаи Ҷаббор Расулов. ҳамиҳо илтимос карданд ва имзо гузоштанд ки ҳамин ҷо ягон мағоза нашавад. раҳгузарай рай маҳаллае ки занаку мардаку кӯдак санг мегзарад. иҷа пага дами рай моро мегирад, мо гузашта наметонем. аммо раиси вилоят баръакси гуфтаҳои шаҳрдори Кӯлоб мегӯяд ки дарахшинонӣ аз сӯи сокинони вилоят хуш истиқбол шудааст. ҳазор раҳмат ба ҳамин шаҳри Душанбе, пешниҳоди раиси шаҳри Душанбе, раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки тамоми мардуми Тоҷикистон аз он ҷумла шаҳри Душанбе дастгир карда, оиди нишоншинонидани ҳар як оила як дарахти ҳамеша сабз. бинед чӣ хел мардум истиқбол гирифт исоат. ин бори аввал нест ки дар шаҳри Кӯлоб дарахтон бурида шуда дар ҷои он сохтумон сар мешавад. 5 соли пеш дар маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин чинорҳоро бурида дар ҷои он хонаҳои баландошёна сохтанд. ин буришҳо ҳам ҳамон сол эътирози сокинонро ба бор оварда буд.